гриб, опыт надо, куки ман стажировкаш мекунам. 3 рӯз стажировкаш кан, 3 рӯз. Рӯзи 4 пайрод кард шефша ина специали. Хайнам таря, хай то биги худованд худаш як касе не як касе роҳӣ мекунад. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ. Салому алейкум хайди дернитер. Ина мо ҳозир як кори савоб мекунем, ҳамҷада кафтароро мехӯронем. Баъд ҳамҷада дар шаҳри Екатеринбургем як чиз даёд расид як рафиқ дорем ҳамҷада ҳоҷия. Я таҷик самбой гуфтанд ки блогера ҳамра мо як дастгирӣ кунем. Ман видеоша дар сиркаи каналша дар описани видео мемонам. Бидроин ҳамра бародарона як дастгирӣ кунен. Ана бисёр гапҳои хуб мезанад, бисёр фасон дорад дар ҳамин бораи Екатеринбург. Мо дар Екатеринбург қарор дорем ва мо ҳозир Нижневартов рафтаистем. Агар ту хоҳӣ ранги ман феъли билетат бихарам наи шаҳр ба шаҳр командировка роҳед кунам, марҳамат номерои телефони ман 8921 908 0748. Зам занем ва шуморо дастгирӣ мекунем. Шумо соҳиби праваи экскаваторчикӣ мешавед ва шумо маоши 100,000 да мегзанед. Ҳайҷа дар зимистон ё чӣ мехоҳанд баъд хунакида ҳамёда ина гарм доду. Мана як шогирди ман ҳозир ҳамаи шаҳри Санкт-Петербургда права гирифтага чӣ мегира бо правара гирифт бо баъди 2 рӯза як рафиқ поближе подойди поближе ҳамин як рафиқ як шогирдам 2 рӯзда права гирифт якта ай Санкт-Петербург акай шура абу занг зад гу акай зоир гу ягон шогирд надори ман хона рафтистам ман бо ҷоҷнда як экскаватор шумоно ина марамат диден худованд худаш рисқа мерасонад. Ӯ правара гирифт, опыт надора, гуфт ки ман стажировкаш мекунам. 3 рӯз стажировкаш кан, 3 рӯз. Рӯзи 4 пайрод кард шефша ина специали. Хайнам таря, хай то биги худованд худаш як касе не як касе роҳӣ мекунад, ман шуморо дастгирӣ мекунам, ту соҳиб права мешавад. Ина бародарҷон бо чӣ кунам? Як хело давом мегӯянд ку ман права бигирам кор меём мегӯям, ман дар бораи ҳамо гуфтестам ки шумо ҳеҷ алахон нашед. Права бигиред кор меёвед иншолло. Да. Погнали, лайк, подписывайтесь, помощь нагнем. Погнали. Салам алейкум. Ман давлат муҳофизат аз Сурияи Фарш бо дастгирии яктай зоирчо ман праваам ёфта кардам. ҳозир бошад ба ҷои худ таъмин ҳастам. ин ягон ҷои дурӯғ ман дид нест. бародарон марҳамат кунед тамошо кунед. ина бачаҳо бо дастгирии акайзори бачаак ина соҳиби ҷои кор ина корбор иншолло ҳастак. Ягон видеои монтаж нест. ина бачаак кор кардеста иншолло раҳмон бо дастгирии акай зоиршо. Занг бизанем бачаҳо ягон видеомонтаж нест. ина кор ина трактор. Иншолло ҳама ба мақсад мерасад. Просто дастгирӣ